Садбар мере садбар. Ой, дастумуни мардак бурим, секи дастуми рафтеста. Ча мошин, мошин дранг духовка. Ина, ина, ина консанера шап. На консанер зада. Ассалому алайкум ба подписчикони канали Дило ТВ. Чӣ гуфтанем бародаро? Мо нидо пранк кардем, я чанд пранк кардем, тамошо кардем мақсад. Комментара хондум, хай бисёр ақорат бо бисёр гапи хуб. Респект дамо дамое ки гапҳои ништяк нависагиянд. Чӣ гуфтанем бародаро? Бисёр нависанд ки мақсад ту ба зарари одамо кор мекунӣ, на ки пранкта эсису. Хорошо. Мо қабул кардем шуморо бародар. Мо як проектчаи хурди дигар кардем, проектча. Аммо проектча ном дорад такси. Мақсад трафарет, садбар. Боз мо одаморо мақсад клиентҳоро мешинонем, мақсад нарха мо дар осмон мебардорем, ком реаксия одамо чӣ мешава, ку мақсад моро чӣ мегӯянд амо одамо. Баъд шумо бинависед мақсад ки ака ами зура зур нестем, мақсад ки мо давом битем, натем амира мода бигӯен ака мо хулосашона бубурорем. Боқӣ дар амони худо бошед, тамошо мекунем видеоро. Алейкум салом. Даҳ сомона акаҷон. Чӣ? 10 сомона. Чӣ 10 сомона? 10 сомона акаҷон. Аба чама 500 рафтеста ку? Ҳамин зиборатан 10 сомон шудагиай такси. Чӣ? Ҳамин зиборатан мегӯм 10 сомон шудагиай такси. Аба чама 500 рафтеста, чӣ хеле 10 сомон? Газ 2 сомон шудагиай ку. Ба қимат чӣ дай гуфтанӣ? Газ 3 сомон буд, 2 сомон шудай, мон 10 сомонӣ кардем. Аба ча прикол кардӣ сеҷа ба трамо? Мо дагон прикол диш монандем ака. Охи мегӯ газ 3 сомон, 2 сомон шуда, аба ча чӣ хеле бифаҳмем ира мо бо? Ака барои 5 сум додӣ, барои 5 сум гаш кона мекунад, ака карантина мо кор нест такси, агар бифаҳмӣ. Вазъияте буран ту бояд бифаҳмӣ ку. Ка ту вазъияти худта медонӣ, ман худам. Чӣ гуфтеста? 10 сум ака 5 сум гап тен. Аба ча шӯхӣ кардеста ту? Ема серьёзно гуфтеста. Куҷо 10 сум шуда? Садбар 10 сомона ҳама ҷо. Оз та ҳамҷа то ҳамҷаро одам намегирӣ. Бай 10 сум гӯӣ. Ман саҳар ҳам се круг гаштаистам, фақат 10 сомонӣ гаштаистам ака. Ҳеҷ коли ҷалб накардаем ада. Аба чанд се круг ай омадам, вале 10 сум наспурдам ягонҷо. Ту чӣ кор мекунӣ? Хай бехи мекунем акаҷон. Ягон сухани беҳтарин бугӯ ака, 5 сум бирем чӣ хеле? Медонӣ ягон прикола, ягон чӣ медонӣ? Ту приколистӣ? Не хай ака, мақсад приколист нестум. Бидонӣ прикол мақсад хай бугӯ. Хо ман кор дорам, ман ба пишти кор бор мешинам ҷа прикол када тура. Сад ба. Мегӯям ку дар ҳаёт фақат ханда, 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 хай камтар бихандем охир. Лекин аслан дар 10 сум агар прикол надорӣ, ака 10 сомона 5 сум илтимос бите. Ай гап. Ё ки ту шӯхӣ дорӣ, ё ки ман нафаҳмидастам тура. Чӣ хел ман нафаҳмидам? Ман ба тоҷикӣ гап задистам ку ака? Ба тоҷикӣ гап задиста, чо та не то гап задиста? 100% гап задистам. Чӣ хел то гап задӣ? Э садбар мере садбар. Хеле музика монум ака? Ягон музика монум барои 10 сум бити ман штоби музикаи девона вибр кунем монум та ягон та. Э, ам 5 сум бигӣ хаф кабрай. Ина мешавем музика. Мешава. Чиба шумо ака дар мақсад дамашка мешинем, 5 сомон метем дамашка мерем, мо 10 сум мегим наметем. Маршрутка 1.5 сомон ай, чӣ хеле 10 сум метем? Чӣ хеле 1.5 сум? 1.5 сомон ай маршрутка, 1 сомон 60 дирам. Садбар мерай садбар. Тра ки гуфта 10 сум ку? Ака, ҳамин 10 сомон ай. Ҳамин ози любой такси да боши 10 сум ай. Газ қимат шидагиай. Газ арзон шуда эй мардак. Қимат шидагиай, чӣ хел арзон шуда? Бензин арзон шид, мошини мо газ катиай. Биё ака 5 сум гап се. Чо кардеста? Не, ман серьёзно гуфтаистам. Хай ягон приколи гизала куҷура? Реп медонӣ? Э, серьёзно, реп медонӣ? Э, мо репер дамонандем. Ха, ягон фалака, ягон чия? Репа шон бихонам. Шон? Кия шон? На, ту медонӣ ку реперо? Намедонӣ? Ман реперо намедонам, просто. Нам Тоҷикистон дастай кохията. Ята Тоҷикистон репер. Намедонам. Ха, ягон прикол. Ха, та прикол какаҷон, без сум мерем. Чӣ прикол кунӣ? Ха, ягон приколе ки ман кайф кунам, ами ай сара настай надорам. Ягон приколи девона кака. Ягон кас дигара бишнон мекунӣ чӣ? Ха, 10 сомон мешава агане. 10 сомон ака. Чӣ шӯхӣ дорӣ, чӣ кор дорӣ? Шӯхӣ накарда, сани такси хелиш 10 сомон ака. Унҷа ҳам чанд нависагия? Чӣ қадар ҷо нависагия? Кудак ҷо нависагия, ман бинамаш бугум, о гап неста, буги 10 сом. Ака 10 сомон. Онҷо 10 сом. Ҳама ҷо нан 10 сомонӣ рафт. Я ози бубро ку бугу. Э, садбар неста, садбар. Садбарро неста. Рижи чӣ хели? Ду нафар мерем садбар. Мерем бачаҳо, рафтем. Салом алейкум. Э, я нафар садбар бите? Бигзар акам. Э, я нафар садбар. Бачаҳо 10 сомонӣ ай. Акам одам 5 мерафт, зад 10 мерафт. Ака, дар куҷоя 5 сомон? Хун ҳам ҷамъ 5 мерафт иста ака. Мо 5 ма куташтем. Оз ами акам 10 сомон дори, чӣ нагуфта шишта намдури мошинда. Оха ака 5 сом дорем, мо 10 сом 20 сом додем, 33 33 қат мерафтем ака. Мо 10 сом Холӣ мерафтем ака, куло мерафтем ака. Э, бача, шумо войма кардем, куло 50 сомон ай, чӣ хеле кун куло мерем. Ака мо ҳам қадоре ха нафура ман ака мефурем. Я ака пиёно е чун? Пиён нестам. Ава Оз тура 5 сом. Бача ака ҳам ҷамъ 10 мерафт иста нафура. Ҳама ҷо ака 5 мерафт. Оз 10 сомонӣ мардак борим, гуфта ки 10 сомонӣ рафта иста. Ҳама ҷо ака 5 буд, чӣ хеда ишта ака? Охи бензин 2 сомон шида. Охи ака бензин шида хел дорад дастуми мо. Чӣ хел шида? 10 сом додем, бача. 10 5 сом ҳама рафта. 10 сом Душанбе ра мегардӣ ба газ. 10 сом дигар те бачаҳо. Ака нафура хай жилани таби ман ки ягон ҷо фурем ака, тасб дорӣ ба фикрам. Ҳамҷо ака фуро. Завтрак накарда ака. Ман завтрак кардагиам бародар. Хай биёй хе мекунем бачаҳо, гап нест, шумо сухан карде. Ягон прикол медоне, прикол девона кунем, ман хе весёлый бошам. Ҳамон ҷай саҳара ку настроение надорам, бовар мекунӣ? Охи ака настроение надорӣ, 10 сом дигар мо қати дигар настроение та баланд мекунем. Охи ҳами 10 сом ки битен ку мақсад, кор буд мешава охи. Манам хурсанд мешавам шуморо. Садбар мегиред? Бия бачаҳо, мо қасум доштем ака. 5 дигар 10 сом доштем ака. 20 ме доштем бас. Ака биё ба худо чокади ту нафура хай ман ки ягон кинж аст, яги да ман ки тури пиён шида, чӣ шида? Э бачаҳо. Ака ҳамун қамошин 5 рафта иста омадӣ дар навбати мо 10 мишкадӣ. Ава ча мошин, мошин дранг духовка. А ча ина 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 консанераша пухтем, на консанер зада. Фоида намекуна ака иҷада. Мо 5 куташтем ака. Ака 5 нест, даҳия илтимос. Ҳама 5 рафта иста даҳиш гирифтӣ. Хай намара, ма да ягон 5 сомаш бишинем бирен. Ама 10 сомон ака. Май ака. Май пулотона. Хай бинда ака. Хай бинда. Биёем 5 битем бирем ака. Ҳамеша ҷура газ кунем. Ҳама дорем. Ҳама қасум дорем, 10 сом дорем ака. Дигар хай короче мо короче гӯш ки ҷура, гӯш дара. Беш сум мебарам мешава? Я на гап дига ака. Беш сум мебарӣ. Сумма чӣ? Чӣ тар нигоҳ дорӣ? Ха, кума юра ам сухан кардам шаки. Мара чӣ ба? Хай тара ки гирифтем сум так. А юрам гирифта будӣ. Бачаҳо музикаи хеле чӣ хелтон монам ки мақсад маъқултон шава? Ой намуд шавон ака, чӣ хеле шавон. Весёлый бренда. Панс мега тяк. Алло. Оз ин намерасам. Мал. Аба чайка, ака чо кадеста? Дер шидеста. Пеш дака, ия ҷура. 5 сомон мети бо матр хеле бо тир бори Аба барам. ча хеле 5 сом 10 сум гирифтеста. Ава ча Бо чанд чанд сум? теза кох мошин кош ки кондиционер дошта боша, гарми да мурдем ака. Бачаҳо рост, Муштеса ака. бачаҳо рост дига ман нав мотор кардагиам. Ха ака, мотор кадай такси намезадӣ. Ай бля. Хай рафтан наркурай ку. Хеле нарави намешавад. Эс ки ака дер мешава охи хеле. Ҷамур 18 дуран. Мерасад бар. Одам гирифтеста. Гузашти ба манш кард, Ҳами ҷамъ фрем ака. Гузашт. мошини хеле ака гандае, баъд гарми бад. О, ака. Таърифи бад шикали ака. Хуш омадем, бачаҳо. Э, э, акамуз дилопран хид нести? Ова маем. Э, ака, хали пранкота дига накохи ака, ава ча чо Пранк кадеста иҷа ака худа. Хали пранк аха, мо пацана ёжа хали наки намегзара ака дига. Майли ака. Гап нест, хуш омадем, бачаҳо. Аба ча Э, садбар мере, садбар. بالا نمیره اما سربر کفتستر. Қараболаш маҳкама авари шидагай. Гаррени аваре бис. وکزال نمیرم. Не. Э, дурӯғ авега, э апа. Чӣ ора дурӯғ мекунӣ? Аба ча пранк или чӣ? Мо пранк кардастем, братан. Не, не. Тоз да пранки мо қушиди, но даҳ соата ма биги ҷураҷон. 100%. Сиён кард. Э, мара кур кард аве. Натовома. Чӣ ба? Э, он шинос набина аба ча. Чикор мекунам? Ин розыгрыша, ягон чи нест, ҷура розыгрыша. Ин бачако пулшо нагирифтем аз ин мақсад. Бо ҳам даволи фуромадан. Соз. Мақсад намёзи хел дар кадом ситуация буди намози мақсад тарафтон ки 10 сомон аст ин такси. Та чун читара ис мекунӣ аба ча ма 5 сумӣ рафтеста, ту мегардӣ мегӯӣ 10 сумӣ. Ҷураҷон, хафа нести охи? Э, не, Ҳама 100 сад фоиза фоиза. ака. Чӣ гуфтани оиди ҳамин розыгрыши мо? Худо хай, рости гап тенҷи бада ака. Мардума хирсан мебарӣ бо бесум. Мо дар Пенҷи ютуб дар бада. ютуб мепартоем, зид нести ҷура? Э, ака, хай Гап партош. нест ака, зинда бошӣ. Барори кор ака ҷон Хоб, худо да. гап нест. Короче, бародаро, ман намедонам, короче, ду нао ма дида чӣ шок дабдан, короче, вақти 10 сомон нарха мефаҳманд. Чӣ гуфтан ин бачаҳо? Бояд ду нафарро шинохт. Ҳамин проекти мо агар дар шумо маъқул шуда боша, бачаҳо, бинависед мақсад коммента, мо продолжать мекунем. Боқӣ дар амони худо бошед, лайк, подписаться хотир набароред.